Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Лайк мондан вақти зиёди шуморо намегирад дӯстон, аммо барои пешравии канали мо кӯмаки калон мекунад. Ташаккур барои дастгирӣ. Дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем, ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад, ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед, ки аз ширкати Шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед, ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд, ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед, ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳӣ дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. Чемпиони вазни 61 килограмми UFC Мераб Двалишвили гуфт, ки барои чӣ муҳориба зидди Умар Нурмагомедовро қабул накард. Умар моҳи декабр ё январ ҷангидан мехост ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳар гуна суханҳо гуфта маро ба муҳориба моҳи декабр ва январ даъват кард. Бародар, ман худи ҳозир чемпион шудам ва мо бояд ки танаффус гирам. Умар интизор шудан нахост ва муҳорибаи дигар талаб кард ва UFC ба ӯ сонг ядонгро доданд ва акнун мебинем, ки кадоме аз онҳо барои камарбанд меҷангад. Ман моҳи мард баргаштан мехоҳам ва мебинем, ки рақиб кӣ мешавад. Ғолиби муҳорибаи Пётр Ян ва Дэвисон Фигередо ё ин ки ғолиби муҳорибаи Умар ва ё шояд ки реванш бо Шон Омели, гуфтааст Двалишвили. Ва дӯстон, акнун баъди ин суханҳои Мераб 100% гуфта мешавад, ки Мераб аз Умар тарсид, чунки моҳи январ муҳориба зидди Умарро қабул накард, аммо омодааст, ки моҳи январ бо Шон Омели реванш гузаронад. Мераб мегӯяд, ки моҳи мард баргаштан мехоҳад ва медонед барои чӣ дӯстон? Барои он ки моҳи мард моҳи Рамазон аст ва медонад, ки Умар дар моҳи Рамазон ҷанг намекунад. Барои ҳамин аз ин ҷо гуфта мешавад, ки ӯ аз муҳориба зидди Умар гурехта истодааст. Оиди Умар бошад, пас ӯ пеш аз моҳи Рамазон муҳориба гузаронидан мехост ва аз сабабе ки Мераб розӣ нашуд, Умар муҳориба зидди Сонг Ядонгро қабул кард. Чемпиони вазни ним сабуки UFC Илия Топурия эълон карда гуфт, ки Александр Волконовский аз Макс Холлоуэй дида рақиби хатарноктар буд. Волк аз Макс Холлоуэй дида сахттар буд. Ӯ аз Макс дида таҷрибаи зиёдтар дошт. Ҳатто стили ӯ барои ман каме вазнинтар буд. Стили Макс бошад барои ман хатар надорад. Ман аз Макс Холлоуэй ягон гуна хатар ҳис намекунам. Ӯ дар замин гӯштини хуб надорад. Ӯ зарбаи нокаутӣ надорад. Ӯ ҷангоре ҳаст, ки хайп дорад, тамом. Мехоҳам аз ҳама нокаути зудтарин дар таърихи UFC-ро ба даст биёрам. Ҳозир ин рекорд аз Хорхе Масвидал аст. ӯ ин корро бо тариқи зону кард. Аммо боша Максро бо дастонам ба нокаут равон кардан мехоҳам. Агар ки дар 10 сонияи аввали муҳориба Макс дар маркази октагон истад, пас шумо аз ҳама нокаути зудтарин дар таърихи UFC-ро мебинед, гуфтааст Топурия. Хотиррасон мекунем, ки муҳорибаи Илия Топурия ва Макс Холлоуэй аллакай шаби 25 ба 26 октябр баргузор мегардад. Аммо пеш аз муҳориба мо шуморо пресс-конференсия интизор аст, ки дар он ҷо Топурия, Холлоуэй, Чимаев, Уитакер, Анкалаев, Шара Булет ва боз бисёр дигар ҷангварони машҳур иштирок мекунанд. Тобови ҷангвари бебохти вазни миёна Ҳамза Чимаев оиди рақиби худ Роберт Уитакер фикрашро баён кард. Биёед суханҳои борзро гӯш мекунем. Зидди Роберт Уитакер, ту бояд ки ба пеш рафта ба ӯ фишор кунӣ ва ман беҳтарин гӯштингир бо беҳтарин фишорам. Албатта ки ӯро мушкилиҳое интизор аст, ки ӯ ҳоло вохӯрдагӣ нест. Роберт чемпиони пешина ва яке аз беҳтарин ҷангварони ин вазн аст. Аммо барои ман фарқ надорад, ки ӯ чӣ гуна дастовардҳо дорад, чунки ин чизҳо ӯро аз ман наҷот дода наметавонанд. Ман ҷангвари ҳаматарафаям, ман дар UFC беҳтарин гӯштингирам. ӯ бояд аз гӯштин ва аз дасти рости ман хавотир бошад, чунки ман ӯро ба хоб равон карда метавонам, гуфтааст Чимаев. Дар ҳақиқат Ҳамза дар замин хеле хатарнок аст. Ҳамчунин ӯ зарбаи хеле вазнин дорад ва барои Уитакер ин муҳорибаи хеле вазнин хоҳад шуд. Ба фикри шумо дӯстон, дар ин муҳориба кадоме аз онҳо ғолиб шуда метавонад? Фикротонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.